علیکم سلام. اونجا میتون نفهمیدم چی گپ ما وارد کردم. اکا همو ویدیو را که میپرتوی کدوم ویدیو را نفهمیدم برادر جان جامیک میدیا. اینجا نایستگی که همو ویدیو را که میپرتوی میگم کدوم ویدیو را که میپرتون. گفتی که کانال را رکلام میکنی. ما آدمایی که گفتم رکلام ویدیو پول تیار مانتاژ کردگی سلام ویدیو را دیده باشیم که می سبب در هفته یا ویدیو پرفتیسی اگر این ویدیو رو ما уже вложить کردگیم در اینستاگرام بدروکی جون جامی مدیا هستایو و ما خیلی که وعده کرده بودم رکلام ما رکلام را تیار کردگیم برادرو حاضر در تلگرام سیلکای افیر تا پارتوفتی شناختی هوا برادرو راستی ما ویبرات سیم میکنم کدوم بودم که بگیم مرا نویسگی در اینستاگرام در واتساپ و همه را میره برادر جونو برای که خیلی شب مثلا وقتی که ما پروست افیر در گروپ های بلوگر چت میپرتوفتم وایدا میگو فکر خیلیش مودا نمیوه با همین سبب پول ویبرات سه میکنم و کدومی که مرا نویسگی همش را میره همون سابشنی ما یوتیوب همون را دارم که میپرتوی جامینگ مدیا ما گفتم که برادر ما ویدیو уже علاقه در اینستاگرام است اگر داشته باشی اینستاگرام ما уже ما علاقه وارد کرده اینستاگرام و میتونی که سلام میشناسم
видеоҳое ки дар канал блажид мекунем уже ба канали дим сеюмона видео тайёр кардем ва скоро шумо иншоаллоҳ ки мебинед. кадоме ки мара нависта дар инстаграм бародаро, ма ҳамаи одамое ки навистанд ма уже реклама кардагием. Рости уҷа кадоме ки силкара рой кардагия бисёраш уҷа мара навистад номи каналшона навистагия ма уҷа агиҷо медонам ки канали ваё бисёраш чия ва ҳамун нафаре ки уже аллакай силкара равон карданд ва ма даромадам ай сазда телеканалшон то бисёр чизора ма реклама кардагием. Иншоаллоҳ ки рӯзои наздик мебинем. Чӣ ном дорад ҷамик медия? Агар видеое ки бугӯи инстаграма да барои чӣ кардан сари вақт номи видео сари вақт бохабар шидан аз сообщениё яъне ки ютуб ва электронӣ почта. ҳозир рафтеста эфир. Беҳрӯз Абдураҳмонов ҳозир бисёриҳо вақте ки эфир мекунем бисёриҳо медонам меброянд. ман вақте ки ма гуфт конкурс ягон дар бораи конкурс гап занем. охи бародарҷон, ҳозир ма дани момент чӣ гап мезанам дар бораи конкурс, ба хотире ки ма ҳозир вообще-то блажид кардагӣ нестам нашоти конкурс ва ягон бигем кори аму карочи корое ки бояд дар эфир кунем карочи конкурс кунем ма вообще-то ҳозир блажид кардагӣ нестам яъне видеора ва вақте ки видеора блажид кардам ҳамаш аввал гап мезанам бо иншоаллоҳ ки чизе шаки нафаҳмиде нашоти конкурс ва иншоаллоҳ ки бо эфир мекунам нашоти барнома ва гап мезанем иншоаллоҳ. ҳозир ма по-любому гап занам эфир нест видеош ва конкурс нест видеош ва намефаҳме ки ман нашоти кадом чизо гап задестам. ба ҳамин хотир эфир ма просто так эфир мекунам нашоти ҳамон ба гап мезанем иншоаллоҳ. бисёриҳо мара рости дар лишка бисёри бад навистесанд ки ака эфир платния ё бесплатни. бародаро ма чӣ хеле ки абишат кардам ва гуфтагим ки эфир чи конкурс бесплатни мешавад. Просто шумо чия медонем подписаться мекунем тамом. ягон каса ма пил нагуфтам нашоти ягон корош нашоте ки чизеро ма ваъда кардагим бигем дар каналҳо чизеро ки гуфтагием ма нашоти ҳамо ягон каса пил нагуфтагием ва кадоме ки мара даже пил пригласид кардагиай бигем ягон чизеро ки ман ёд додагиам масалан бо ягон таш ягон савол мета бародаро ма айму одамо нагуфтам ки ма дастум бигзаронед ё ки ма дастум бутед. чо-то кам мечаспад. шояд интернет шидеста бошад. Не ки ҷо хай ман 4G плюсешон дода. салом бародари азиз, ман додам мехоҳам ҳамин канали мана дастгирӣ кунед. алайкум салом бародар. силка силкаҳои
группаи блог гейм ва вақте ки лажид нависанд ки акамо кардем дер кардем ҳам хотир ма эфира мегум просто сар битам агар шумо фикри ма розӣ бошен каручи просто эфирма сар метам ва дар чат ма оди чихеле ки дидесем ма эфирома ягон бор клуш намонам клуш бисёриш мега ки клуш те ма клуш мондагӣ нестам дар эфиром ва просто так шумо медроем дар эфир я дигартона подписатся мекунед ба ҳамин хотир агар розӣ бошем ки ма масалан бигем то соати примерно чанда бугум примерно то соати 5 бегар эфира сар метам ва шумо метунем просто бидроен дар ҳамин чат ва силкои каналотонро партен я дигартона дастгирӣ кунед агар и бениҳоят хуб мешавад барое ки ма дар группа гуфтагиам мутаассифона ҳама во время намедрояд ҳамин сабаб эфира фикрам ки мебинанд ва медроянд чиха ютуба через гугл хром ҳуй кунем ма бародарҷон видео кардагим ба ҳозир ма барои чи моҳи январ бигем видео нашоти канал кушодан дим час яъне ки 2021 видео накардесам ба хотире ки ма ждат кесам агар ҳамин моҳи январ дар то охироша ютуб ягон обновлени нав накуна ягон хрома изменени накуна агар иншоаллоҳ ки бо айсари нав соли 2021 канал кушодан нав мешавад ба формати нав ва чизере ки ютуб тағйир додагиай чихеле ки шумо дидагиен ма дар 2020 ма канал кушодагим вай да вообще дигаре ва ҳозир баъзеҳо медироянд ӯ чизоро надора ай ҳамин сабаб видеои нав мешавад рӯзҳои наздик ва шумо метавонед ки через ам бо каналҳои навтона бикушоед ва настройкаҳо ошибка чи камбудие ки дора каналатон метавонед ки бинед ку силкаи каналат бародаро илтимос хоҳиш мекунам силкаи партоен шумо дар комментарияи партоен прямо дар чат бидроен силкатона партоен копироват кунед силкатона биҷиқем вставид меояд любой одам метавонад биромада дар каналтон ба ҳамин хотир дар чат бидроен силкатона партоен шумо дар эфири партоен ҷа намебаред вообще дар комментарияи партоен то вақте ки ма эфира хомӯш накунам бигем комментарияда наметавонед бародар хушомадед алайкум салом хуш омадед бародар бародарҷон ма гуфтед ва дар ҳамин клуш мондагӣ хеле ҳамин эфира просто сар бутум ва я дигартон бидроен да я дигар рози просто телкои каналатонро партоен подписчикотонро зиёд кунем бовар дорам ки барои ҳар яктаи шуморо хуб мешавада тестар ҷамъ мекунем не ки илтимос ранги одамои группа накунем масалан медроем баъзеаш подписатся мекунанд даже минут нагузашта дига одам дуромад да ӯ подписатся кард сразу медрояд подписатся мекунад фаромӯш накунед ки одаме ки просто бахилӣ мекунад ҳеҷ вақт ба мақсадаш намераста ва никогда ҷамъ наметавонад карда 1000 подписчика нигоҳ ки одамое ки бигем уже аллакаям хеле намекунанд яъне подписатся намекунанд ва ӯ уже дуромадан ма дидесам подписчикошон нормални кор кардесам бачаҳо уже хела баъзеош таи уже яташ 800 уже 900 700 600 ам хеле короче рафтест аз подписчикошон ва бовар дорам ки уже бовар дорам агар ам хеле активнишен ҳаматон тичен як моҳ нагузашта метавонед шумо 1000 подписчик карда ба ҳамин хотир дастгирӣ кунед хитон я дигартона и бениҳоят хуба агар ки ин бахилӣ кардем ё ки бигем просто надорем подписатся накардем наметавонед нохи ягон чиза ба даст оварда ман рости мехостам кром мавзӯъ бениҳоят мавзӯъ хуб ҳастанд айтани шумо ма саросимаем реал нада айтани шумо ма саросимае ки ман бояд ҳар як амо видеое ки тайёр кардагиам
کنم سر بتم لیکن کم ترک آخی کلوچ نمیتش مو پریچه مدگی نیستم کپارتا ایچاتا اگر که پادلیت کنه تو وقتی که ما خاموش نکنیم افیر یعنی که افیر خاموش نکنیم بعدا شما پادلیت نکنین اینجا چیتون سیلکتون نمیشه خوز پروسا کپی روات کنین و میتونه که прямо بدرین اینجا وستاوید کنین سیلکتون تمام علیکم سلام و دموی نو اومده خوش اومدین مکسا ریالی اگر هر یک تشمو بوار دارم دستگیری کنین پیشروی خطون برای خطون پیشروی کنین این میشه که ما همه یکم بگیم بلوگ رکلام یعنی برنامه بلوگ رکلام چخیلی که ما گفتگی بودم کانال رو رکلام میکنم اگر بینم امو یکم ویدیویی که ما وقتی ولاجید میکنم ریال نی اگر دستگیری کردین دال نشتی و دموی که ما مثلا کانال رو رکلام میکنم دیگر رو درم آدم پد کردن این خیلی کنید شما برای که یا دیگر توندا مثلا تیز پد پیش زیاد چیدن شما چیکار باید کنید همون مثلا ویدیویی که ما میپرتم پروستا بدرو پد سکه و دموی که ما گفتگی مثلا رکلام کردیم و در کامنتارشون بنویس اگر همون دمو در شما گشت پد نکنن ما وعده میتم که دفعه دیگه کانال شما رکلام میکنم و همون خیلی آدمایی که دستگیری نمیکنن شما رو دیگه رکلامشون نمیکنیم و اگر که دیدیم که ریال یا دیگر تون دستگیری کردیم پس کردیم و ما با وعده میتم که در ویدیو دیگر هم خیلی کردن میگیریم و پس سرس میکنیم که هر هفته کرم ویدیوهایی که ورژ نیانده کانال یک تایی ویدیو شوه نشوتی رکلام کانال شما مثلا شما در اومدین پس کردین پوسکای لایک نمونین مادامادا لایک در کار نیست بدرو подписаться که просто ویدیو رو поделиться که دوستای شما مثلا کانال میدونی کانال رو میکنن این برای شما رو آسان تر این نظر просто на 5 آدمی که ما رکلام میکنم 5 کس میدونه ویدیو رو تماشا میکنه و подписаться میکنه در دیگه ای خیل اگر که مثلا участник ویدیو ما کدام سوالین نمیزی با خوی محمد بلوگری نمیکنه که کدام سکاگه همش بلوگره اگر خوبتر اینا بگیم هزار یا سچن اگر 100 کس بگیم پروست آدمایی که پروست برای اینترس آوت کردن میدونن پاپچا سکاگیان هزار تا دیگه بلوگره شما فکر کنید که اگر هر یک بلوگری شما یا دیگر تا پاپچا سکنی هوزی دانی مامین فکر کنید که اگر دامید چن یک روز میتونه شما هزار پاپچا کنید نه که بعضی‌ها شاید بخلیش نمیکنه نمیکوره ویدیو ما گفتم که با خبر شدن سری وقت با خبر شدن از سابشنی یوتیوب و از الکترونی پشتوتون یعنی که دیگر سابشنی روی میکنن نشد یگون چیز با شما را و شما خبردار میشید با کانال خودم افیر کرده استم ما افیر کردن قسم دیم ولاجید کردم و مو پروگرامی که ما میگم بسیاریو مینویسن اگه چی با مدن نمیشه و آخی من نشون دادم چیزی را که میگم شما همو کارو را بکنید کنش نمیشه و یگون قینی نداره افیر کردن پروسه شما اهمیت نمیدین ویدیو را میدونین اصلا یا 10 مینوت تماشا میکنین بعد تا آخر نمیبینید که ما چه خیلی نستروی که میکنم چه خیلی ویدیو را تیار میکنم نیمی ویدیو را میگذارونین آخرش درآمدی هو پروگرام ها سیلکاش تمام میدونین میگیرین اسکچات میکنین اگه چی با من نتونستم
охо барои буду аввалия видеоро полни тамошо кун ягон дидесе ки видео ма бисёр шатсила 12 минуте ҳамун 12 минута ма барои чи видеоро дуруст кардастам ки масалан шумо дар ҳамин қадар бигем 12 минут подробно карда осон карда минут ба минут секунд ва секунд шуморо мефаҳмонам ки дар гиҷо будурен чӣ кор кунен масалан пешравӣ ихтиёр шава ва осон шава барои шуморо не ки ман чанд қайм мекунам бовар накунед агар ман любое видео медирам нишонтон метам дар ими инстаграм агар дошта бошен ё ки дар телеграм канал ман медирам короткометражный видео мекунам мепартом ки асила 3 минут чӣ хел шумо мефаҳмед ки ман чӣ хел эфир кардам ва чӣ хел гиҷо кадом кнопкаро подключисам дар он видео яъне конкретно даст ё ҳамин кроме реклама ки канал мехоҳам ки ҳамин сар канал метавона бифурӯше не ки ман чӣ хел бигӯм ина нигоҳ кунед мара бигем як гала одам менависа реалӣ нашоти ҳами акама канал мехарам ё як хелф менависа акама канал мефурӯшам ман ҳамонро реклама мекунам лекин дар ҳолати харидан ман бигем ман худам дадаҷи боварӣ надорам масалан нашоти кадом сабаб як хелш медира мега акама каналма мефурӯшам ну согласен ман реклама мекунам лекин любой одаме ки мехарен ему канала бигем аввал бигирен даниша ай ки ҷоя чия чӣ кора ҳай баъзиёш медиран мехаран бигем сума ки гузаронданшон уже аллакай логин парол наметан блокш мемонанд дига бечора наметона нависта ё ки наметона ягон ёфтаву одам ба ҳамин хотир бародаро ман рекламашон мекунам ба ёрам бовар кунед ранги еми шумо намешиносамшон просто так медира мара менависам ман ба хотире ки чӣ хеле абишат кардам ки ваъда метам масалан дастгиритон мекунам ҳамворам дастгирӣ мекунам ба ҳамун хотир ай ма ягон чи набинен пешакӣ ма даҳа ҳамун видеое ки масалан сиёмка кардагием гуфтагием нашоти ҳамин мавзӯъ бозам пешаи харидани каналотон ё ки фурӯхтани каналотон аввал будурем боварӣ ҳосил кунем ба ҳамун одам ки реально ҳамаи чизи ҳамира мехарен шуморо фиреб намекунад баъдан харидорӣ кунед чӣ хел қатъи автор мебурӯй барои автор буромадан бародарҷон ҳозир ман хел мефаҳмонам ки рӯзои наздик қисми агар ҳамун дастгириша просто конкретно мепартом 10 часта вақте ки дуромаден Google Chrome масалан Alisa видеое ки шумода жалоб менависа медурен главный YouTube страничка YouTube интихоб мекунед творческий студияра баъдан видеое ки шумо дар жалоб рӯй кардаед дар бораи видео меҷиқед поёна нигоҳ мекунед карочи жалоб ба кадом сабаб шуморо дадааст ё музикаша масалан гирифтагиен ё ки видеоша ай кадом сабаб боша страничка ссилка сини поён дора яъне ки подробността мебурен ай ки шумо дар жалобса омадагиай ва ки шумо дар жалобса задагиай ҳамунҷа электрони пошташ мебурад дар бораи электрони пошташ шумо як бор зер мекунед уже автоматически мебарад шуморо ба электрони поштаи худтон ки шумо вақти регистратсия мекунед ва ҳамунҷа менависед масалан номи ҳамун одам чие уже пурра менависаги ки шумо дар жалобса рӯй кардагиай ва бораи ҳамда меҷиқен шумо дар ход мета ки бинависед менависед кадом тоҷика ё уруса чӣ миллати ҳаста шумо чӣ видеоиша мегиред ҳамуда нависен агар ки масалан чӣ хел фаҳмонамтон маслиҳатотон пухтаг агар метавона ки жалобса бигирад не ки агар ягон чизе бикунад ки вай меҳнат кардагӣ боша просто шумо каналтон нестоид боша ну даиши чӣ гуфтан наметавонем не ки ӯ видеое ки ман 10 қисм кардагиам барои ҳамвақт ки мабодо видео ягон каса мегирен агар дар ҳолате ки видеои вай авторски прав кардагӣ боша шумо масалан бояд коре кунед ки без авторски кунед лекин соати просмотри шумо насӯза ба ҳамин хотир видео уже аллакай ҳамаш тайёр кардагиай полни монтаж ҳамаш чи тайёра ҳамин дастгири шумо боша конкретно актив нишен ва видеоро влажид карданша сар метам ассалому алайкум хуби ширин алайкум салом меша раҳмат шумо суҳбат хуб хуш омадед намакаса бачакое ки ман вақти гап занем да нависен сабчени бахшиш ҷода раҳмат барое ки баъзе сабчениҳоро надидам хуш омадед намакаса як бори дига медиа ина видео дар чӣ хел фаҳмонам
ютубаш намура видео ӯе ки медиа мешава ӯ ҳамое ҳаста ки видеоро сиёмка мекунад показывад мекунад шуморо барои ягон чиза нишон додан. Официальный сайт яъне сайти шахсӣ агар нашоти официал амира да назар дошта бошен нашоти шахсӣ чизе ки бигем ина масалан мактаби блогерӣ чизи истеҳсоли хидмат ва администратори ҳамин каналам бигем ҳамин официальный сайти хидмат ки шумо агар бидоред мабудо монанди канали маҳуй кардагӣ бошад дар ютуб ва шумо мехоҳед ки официални ҳамое ки бигем масалан ҳамин видеои ма реални дар канали худам мебурояд ва шояд ҳаста оҷа одамое ки ба номи ма канал ҳуй кунанд лекин мумкин е канал видеои маро бидизданд ё ки нашоти ҳамин дига каналҳо бидизданд дар каналаш мунанд ва официал амина информация ки официальни сайте ки бигем полни ба номи ҳамо одамай ва official ҳамо одам мешавад. Live яъне ки мешавад дар ҳолатҳое ки прямо яъне ки прямой ина прямо бигем масалан прямой эфир мекунем лайве прямой видео трансляция меган масалан як хел ҳолатҳо ва ҳар намуд мешавад ливе ба забони масалан англисӣ бигем истифода мешавад бисёри вақт ва прямой трансляция прямой эфир кардан ҳамин хела ки ҳар одам ба ҳар масалан чӣ менависа алайкум салом. Салом алейкум ака. Алейкум салом ҳама каса хуш омаден. Як савол дорум гап нест нави саволта ака ҳозир монетизация шумо гирон ҳаст не ҳозир ма ҳамин канале ки видео вложит кардестам ма ин канала бигем монетизацияша подключат кардагӣ нестам ба хотире ки активности канал камтар систай ва баи просмотрое ки бигем дар канала ма да просто неудобне ки ма монетизация канал ма ҳуй кунам ба ҳамин хотир ма камтар сабр кардестам ки активност камтар мошин шава ва баъдан гиру мекунам монетизация иш мушкилӣ нестай. Агар ма оз монетизация ма подключат кунам ба ин просмотрҳо ҳеҷ сумам кор намекунем бовар кунем ки дастгирӣ систай охир реална. Агар 1000 подписчик кунӣ баъд прямой эфир карда мешава кибор official яъне ки ҳозир ма чӣ хеле ки дидестен прямой эфир кардестам ма 1000 подписчик дорам лекин ба воситаи ютуб худаш прямой эфир накардестам ва бачи яъне ки дополнительни программаҳое ҳастае ки шумо метавонед бе 1000 подписчик пускай 100 подписчик дорем 50 подписчик дорем даже подписчик надорем бигем шумо каналтон официални ҳастай ва шумо вақте ки подтвердид мекунед каналтона дар ҳамин ҳолат шумо уже аллакай доступ дорем барои яъне ки эфир кардан ва баъзиҳо менависанд ки ака барои чӣ ай мо вақте эфир медорем ошибка мекунам ба хотире ки бародаро агар шумо дар ҳолате ки подтвердид кардагӣ набоша яъне ки бигем потенсиали ҳамо канали ютубтон ба номи худтон официална бигем гузарондагӣ набоша ай ҳамин сабаб наметонен эфир карда ва аҳамият дода бошем бисёри одам медонанд эфир карда мегӯянд шумо дар течени 24 соат масалан то истифода набарен наметонен эфир карда ба ҳамон хотире ки шумо агар подтвердид кардагӣ бошен уже аллакай шумо метонед ки прямо яъне ки эфир кунед бе 1000 подписчик бе ягон чизи дигар. Алейкум салом хуш омаден. Чихе ба худи ютуб прямой эфир кунем прямой эфир кардан ютуб худаш 1000 подписчик кор мешавад не ки ба наи программое ки ман дополнительно мекунам ё барои бе 1000 ауҷа эфир мумкин ва агар сол мепарсад дар ҳолат видео вложит масалан ай агар синни солита масалан худат майдан боши не ки синни солат калон регистрация карда бошам метавонӣ не ки агар ки синни солат майда регистрация карда бошам медрои уже автоматически дар болои видео менависа ки ҳамин видео бигем баъд ай 18 яъне ай 18 сола болора метавонам баъдан тамошо кунам видеоро агар набошен шумо дар доступ наметавонед ки тамошо кунед видеое ки ай 18 боло мудагианд. гап не савол боша марҳамат савол додан бигирен чихе сабше
сообщество кушоем. Сообщество не ки то 1000 подписчик накни, сообщество ҳуй намешавад ва бисёриҳо савол додастанд ки акачва мо каналмона ҳуй мекунем, сообществои мо бигем якалам 1000 подписчик дорем, лекин сообществои мо ҳуй нест, ба хотире ки актив нест якам сабаб. ва агар дар ҳолате ки канали шумо во время актив набоша, ина мешавад ки бигем ман канал масалан ҳамрӯз ҳуй шуда 1000 подписчик ҷамъ кардам. YouTube тичани ай 5 10 то 15 рӯза худаш бигем дуруни каналтона нигоҳ мекунад ки чӣ хел актив нест рафтестай ва дуруни каналтона нигоҳ мекунад ки чӣ хел маводо, яъне ки диздӣ нестанд видеое ки без авторский праванд. Агар бина ки ҳамаша худат истеъмол мекунӣ ай канали хитай, баъдан туда сообществата мекушояд. Агар дар ҳолате ки хел накушодак, шумо метавонед ки через настройка дар омада подробност чӣ хел масалан сообществора ҳуй кардан, ҳамон хел медонед масалан сообществотона ҳуй мекунед. Лекин агар ин бениҳоят важни бад боша барои шумо, дар ин мавзӯъ иншоалло ки пасараса мекунем, видео мекунем барое ки чӣ хел агар ки масалан сообществои шумо ҳуй шудагӣ набоша, сообществоатона ҳуй кунед. агар ки 1000 подписчик шава, бигем каналтон ягон нарушение надорад, масалан ягон жалоб надорад, авторский прав истифода будед, пускай дар байнишон боша авторский прав, не ки ай сабабе ки авторский прав ҳаст, як хел видеотона жалоб задагӣ нестай автори видео шумода сирада баъди 1000 подписчик шидан аз сил ай 3 то 5 то 10 рӯза бигем дери дер то 15 рӯза YouTube худаш автоматически мекушояд канали шуморо, яъне ки сообществоатона. Ва агар ки дар ҳолате ки шумо уже аллакай жалобса гирифтагӣ бошен, а ягон видеотон уже шуморо нападат кардагӣ боша, яъне ки роӣ кардагӣ боша. Бисёри одамо чира жалоб мегӯянд, масалан ин ҳозир бигем шумо мегирем видеои маро мемонед дар канали хитона, дар таи видеои шумо менависад ки жалоба на авторский прав, лекин ӯ жалоб уже тра задагӣ ҳисоб намешавад. То вақт доред, то вақте ки жалоба на авторский прав бедроед без авторский прав шикунед. Масалан шумо дар жалоб меқапа ай музика, шумо медонед дар ҷое ки музика истифода бурдагӣ музикара тағйир битен. Лекин агар бинед ки ай видео ҳамун ҷои видеоро метавонед ки масалан дар болоши я ролики дига плюс кунед, ё ки ҳамун ҷое ки бигем ягон навор мегиред медизед мемонед дар каналат, ҳамун ҷоро просто атори партой эффектиш мезанад ки хеле бирёра. Ака меган дар Тоҷикистон бошим монетизатсия гириён хой будрои то YouTube таби шаҳри шумо, яъне ки хотир медрои страничка ҳам медрои настройка мондагия вибр страна вибр Россия мекунӣ, то 1000 подписчик ҷамъ кардӣ, 4000 соат ҷамъ кардӣ, тичини 12 моҳ. Агар дар муддати 12 моҳ успеҳ накардӣ, бо айсари YouTube минутое ки ҷамъ кардаген ҳисоб намекунад, бояд 4000 соати дига дополнительни шумо ҷамъ кунед, яъне ки 1000 подписчик мо гум намешавад, соатотонам гум намешавад, ки дополнительни ай вақте ки шумо соат ҷамъ карден 4000 соат баъдан падават кунед. Агар дар ин ҳолат бигем 2000 соати пешинат ба 2000 дига бигем плюс мекунед дар болош, масалан баъд монетизатсияда падават мекунед, YouTube ошибка метавад ки яъне канали шумо ошибка дорад ва бидоед бинед ислоҳ кунед ошибкаотона, ай ҳамин сабаб яъне монетизатсия қабул намекунад заявкаҳои шуморо. Чиба канали 1000 подписчик дора, эфир на фақат сообщество дора, тамом. Не может быть ки вақте канал 1000 подписчик дора, эфир надора, даже эфир ами канала масалан ҳуй кардӣ, прямо подтвердит кардӣ, уже доступ это барои яъне ки эфир кардан.
эфир кардан уже ай ҳолате ки шумо канала подтвердид мекунед, яъне ки официально мекунед каналтона уже шумода менависад, не ки вақте ки медури эфир мекунӣ бигем анамуҷа баъд шумода камтар настройка мепурса. Ин хела мешавад, лекин камтар мушкил аст, барое ки ин бениҳоят қӣ мешавад барои шуморо эфир кардан, барое ки як чанд та настройка дора. Агар русиро бифаҳмӣ ягон қиёнӣ надора, не ки агар ки нафаҳмӣ камтар мушкил мешавад барои шумо. биё бародар, чӣ саволе дорӣ? Мартала нанавис ки ман як савол дорам. Любой саволе ки дошта бошед дар мадам саволотона нависам гиред, иншоаллоҳ ки ҷавоб медам. фит кунем уже аллакай 36 минут гузашта меқаи эфир. савол боша марҳамат нашоти любой социал сет ба ёки ютуб ҳеҷ мушкилӣ нест иншоаллоҳ. Чизеаш ки медонем прямо метавонам тон фаҳмонда ва ҳозир прямо дар эфир мефаҳмонам ва чизеро ки камтар нофаҳмое барои шуморо иншоаллоҳ пас раста мекунем ки видео тайёр кунем ва дар ин мавзӯи шумо ки осон шавад барои шуморо бародарон. дар хром метрои знаки настройка меҷиқи яҷуша сета аст ки дар се ҳама дуст мо чиро дар назар дорем ма нашоти ки хром уже тарафи значок, яъне ки бояд канали шумо знак шуморо ва лекин ҳамонҷа пустояд зер мекунед ҳамон галочкаи гирдак, баъдан дар уҷа мепурсад логин пароли каналтона ва баъдан ворид мекунед, яъне ки як бор ки пурсид даромад уже тамом. Дига любой вақт метавонед ки бироен хром ва дафъа агар бо бидроен бигем уже автоматически канали шумо тайёр. Вақте ки бо дромаден ютуб главная страница менависед автоматически мечиқем ютуб главная страница, уже шумо ворид кардагин логин паролтона дар каналтон ва болоям да мечиқем автоматически рост мебарад ба канали шуморо. канале ки канали маро бигем подтвердид кардагӣ, ман вақти любой канале ки ба любой одам мекушом ё ки бигем канал маро ягон кас нашоти одамое ки бигем мада спонсороват кардам, ма даромадам уже аллакай спонсороватора уже полни спонсора маҳкам кардам, дига намегирем одам ба хотире ки кам одам шид, лекин ма абишат кардам ки одамое ки спонсор шидан ма 100% як моҳа уже кори каналоро ба ӯҳда гирифтам ва монтажи каналошон мекунам, не ки скоро шумо мебинем баъдан ки чӣ мешавад дар эфири бо ва бояд донам ки одамое ки просто спонсор нашидан ин хеле шанса дига ма додатон наметавонам. ва бо подтвердид барои чиро фоида дорад? Подтвердид бароямро фоида дорад ки барои взломат кардани канали шумо ягон кас мехоҳад пастаратса кунад ки канали шуморо взломат кунад ё ин ки ба логин пароли шумо пример ягон дӯстон ягон ҷуратон ягон кас медона логин паролтона ва мехоҳад ки
ворид шавад ба канали шумо. Лекин дар ҳолате ки шумо подтвердид кардагин уже автоматически дар электрон шумо сообщение меяд ки фалон телефон, фалон модел, фалон полни дания ҳамун телефона меташмода мега ҳамин одам шумоин. Агар ки шумо худтон бошин код мепарсад рақама масалан се намуд рақам айда уҷа ҳар гуна ва агар худтон бошин масалан ай телефони главне ки медроин ҳамун кода мешиқем ва дар телефоне ки ӯ одам бигем масалан канали шумо дуромаданияй медуре ҳамун кода мечиқа баъдан метавона ки бидуре каналтон. Лекин дар ин ҳолати агар ки ӯ биҷиқа ва тада сообщение омад просто бубини канали манес апини чикни и хубай. Агар дар ҳолате ки подтвердид кардагӣ боша, не ки подтвердид кардагӣ набоша, любой намуд метавона ки бидуре каналта взламат кунад. Ай да подписчикота скрин мекунӣ ай болошта ҳамун сета галочка ҷо аст. Барои подписчикота скрин кардан ҳамун чи хеле ки ман нишон додагим скрин кардани подписчико дар канали YouTube дар видео кардагим чи хеле ки ман нишон додагим ана ҳамун хел бидурем бикунин масалан подписчикотон хомӯш мешавад. То 1000 подписчик карданатона примерно бигем хомӯш кунем барое ки як хел канали просто подписчикшон уже таи 1000 боло рафтагия, лекин видеошон медирои 10-15-20 просмотр дора ва одамое ки дар омадан лиш нага ма худам бидурам бинем ки подписчик зиёд дора ва просмотрош ма тамошо просто аккаунти бигем медирои тацакама ба 5 аккаунт мекунам. Чон мекуниш аккаунта ки ба як главный дани подписчикотон я тегаш мешавам масалан шумо кунед лайк монед ё ки просто сохранид кунем бигем ки баъдан тамошо мекунам. Ягон одам дида наметавона ҳамин чизотона ҳамун се галочкае ки ҳаста ҳар сеш ҳамунҷа фаҳмодагиам ки барои чия. Бисёриҳо просто мехоҳӣ ки подписчикта масалан яъне скрит кунӣ ҳамунҷа як галочкара даже як галочкара хомӯш мекунӣ уже скрит ва монди ё ки плейлист метавона ки каналомона зашта монем ман гуфтам вақте ки подтвердид кардӣ уже официали сайти ту мешавад. Любой одам ки даромад каналат иҷозати ту даромад яъне ки сада телефони туда меояд каналайта яъне ҳамин телефоне ки медорад прямо бигем масалан бигем телефони шумо ҳозир примерно А71 А50 хонор бигем хонорая ма медорам ба А10 вақте ки А10 қатъи кашидем дар телефони шумо чизе ки симода ки любой да мехоҳад ба канали иҷозат боша канали худ лам мебарад 44 ки 22 10 дата рақам ва худ медонӣ ку кадом масалан дар телефоне ки дигар кота уже ҳар ҳолате ки айта набоша вақте код меояд уже аллакай кода шумо интихоб накунед эта нимои бугу блок дора блока зер мекунӣ ва дига одам наметавонад дар канали шумо ворид шуда ва дуздида аккаунти шуморо. Ака чӣ хел канала подтвердид мекунӣ? Салом ба ҳама. Алайкум салом. Подтвердид кардани канала ма ами бигем ҳамин видеоро напартифтам яъне ки баъди обновид кардани YouTube ҳама апдейтҳои наваш бидурен чӣ хел подтвердид кардани ки чӣ хел мекуниш қадар кори қӣн надора бародаро. медони номери рақамҳои телефонтон чӣ хеле ки ҳаста истифода мебарен масалан медорен рақами телефонтонро ворид мекунем ва подтвердид мекунем баъд зиёда 15 минута видео партифта метавонен эфиртон ҳуй мешава. Агар сообщение истифода кардем масалан 1000 подписчик мешава мо бигем зашта мекуна аккаунтона канала дастгирии номинатсияш ки ҳастам мекунанд чат роӣ карда комментарий роӣ наку барои мешава масалан прямо бидро
кисил карда ва кадоме ки дуромата да подписаться кард ва шашкот дастгирӣ я дигартона. Не мисол барое ки ягон кас ютуб удалит карда натона. Ҳамин бародар ҳамин подтвердит карди беиҷозат. Шумо канали шуморо на удалит карда метона, на взламат карда метона. Агар подтвердит кардаги бошед ба номертон ва иҷа бу подтвердит бо чӣ роли асосиро бозӣ мекунад. Масалан шумо мешава ҳолатҳое ки логин паролтонро фаромӯш мекунед ва ба кадом масалан рақамҳо бигем шумо ҳуй кардаги яъне ки подтвердит кардаги канали ютубтона ва дар ҳолате ки яъне ки фаромӯш мекунед забил парол мекунед примерно мега ина метавонед ки парола да ютуб рақам мондаги ва масалан мепурса ки масалан вақте фаромӯш кард ютуб худаш автоматически бигем 50% ёрдамат мекунад медрой бигем куда мепурса ки рақами ҳарф бигем буква агар ту медони ки парол масалан рақами даги буди лекин фаромӯш кард забил парол менӣ мечқи сифрора ва дурун бор масалан чи видео валажид кард видеоро мебурад то видеои ахирум масалан ворид кардаги дар каналтам медонӣ ва мега ки ба кадом номер масалан чӣ кардаги ё ки электронии поштата мепурсад электронии поштата медонӣ забил парол кардаги меҷиқи номере ки бигем ту подтвердит автоматически дар ҳамон номер меравад парол ай электронии ё ки сообщение меёвад карта ямро мезанед тамом медорад дар карди короче хел 100% гарантия дим бора каналтонро восстановить кунед. Акаҷома 870 подписчик дорум ва 138 000 просмотр 8 марти соли 2021 сроки 12 моҳаш бад мешавад. Наметавонам заявка равон кунам. Агар дар ин муддат бигем то 8 марта успеҳ карди 1000 подписчик карди 138 000 просмотр хеле ки масалан 138 000 просмотр доред ту бародарҷон бадро соатаби ма хел доромадам соати 4000 соати ютуба дидам видео кардагим бадро бин чанд ҳазор соате агар соатат паршидаги боша и бигем 870 та 230 подписчига қадар не срат ягон канали популярни барои ки ту бигем шанс конкретно дори любой канале ки популярни ай масалан ака шаҳбоза ё ки ягон барона ягон ча мегем медунам хай чи яйне ки ихел шумо дар шанс нормалита меғелта ки сира дар 220-230 подписчик тез намедури каналтон прямо подават мекунед то 8 марта даже бигем ютуб қабул мекунад ва шумо дар кодтонро роӣ мекунад мегиред кодтонро мезанед тамом. Аввал пеша заявка рӯи кан хоҳиш мекунам бидорем бинед ки видеотон авторский набошад не ки агар авторский боша дар ҳолате ки шумо удалит мекунед видеотона минутое ки шумо ҷамъ кардед албатта ки ҳамааш гум мешавад. ба ҳамин хотир пеш аз заявка рӯи кан бидоред ошибкаҳои каналотона исправит кунед автор боша без авторский кунед минуто даже бар зиёд боша нигоҳ кунед намоиш ки без авторский правш карда наметонед удалитш кунед ва боз сабр кунед дар течени як моҳ ё течени як ҳафта ютуб худаш обновид мекунад ва минутое ки бигем видеоша удалит кардаги яъне ки чӣ мекунад тоза мекунад ва минутое ки чӣ қадар асал мемондааст ҳамора шумо метавонед ки истифода бурда бигиред ва падават кунед. Соатом 10 соат видео я минут до минута ва я са я окей шояд бигем не может быть ки 138 000 да то уже 4000 соат ҷамъ накардӣ
تو میدونی که در 45,000 یعنی ویدیو 45,000 ویدیو یک تاش 10 minut باشه 45,000 просмотр جمع کنی ویدیو اگر 10 minut باشه примерно بگیره 20-25,000 تاشه تو 5 minut نیمی دیگهش تو 10 minut تماشا کنی بعد از 3-4 примерно минимальный را میگیریم تو 5 minut 6 minut ویدیو تر تماشا کنی уже 45,000 دا تو میتونی که 4,000 ساعت даже بر زیاد minut کار کنی برادر економи канала алиш کنی چی گفت هیچی گفت نمیشه نه یک دفعه فراموش نکنی وقتی که نومی کانال تا удали عوض میکنی برادر اگر در حالتی که تو مثلا میمونی اینا بگیم تاجیکستان با پیش или похож на خیلی چیزا لیکن ویدیوی هسته که با نومی همین کانالی تو уже топ тренда хесагие مثلا میگه اینا 100,000 просмотр داره لیکن همون نوما مثلا پویس میتن همون ویدیویی که ویدیوش میگیم ای کانالی تو دا просмотр بگیم уровень اون ویدیو баландтаре чема канал тара да якм ро вардан меброра ҳамун видеора ва поин рафтан мегиранд хеле одам ки баъдан ба канали тара биёванд лекин вақте каналтона удалид мекунед то ютуб худаш вастанавид мекунад настрои кора номи навша поис метен як бисёри ҳолатҳое мешавад ки намебаранд не ки номи уже номшаш муаллиш кардем не ки номи пешинаш қати бигем поис мети уже автоматически ютуб меброра ҳамин канале ки номша уже алиш кардем не ки ба номи пешинаш мезанем поиста دیدی минута 30 10 минут ба конечно кали бо ҳамуя минутан бо ҳамуя минута агар пурра тамошо кунад 30 секундиша тамошо кунад хай просмотр ҳисобаш мекунад лекин хто фикр кунед ки 30 секунд чанда бояд видеои тара тамошо кунад ки баъд 4000 соат шава ба ҳамин хотир пастаратса кунед ки ҳамин видео вложить мекунед минимални ай 5 минут боло бошава кам не метавонед шумо ки даже дар течени як видеотон як видеое ки ворид мекунед дар каналтон бигем ҳамун як видео метавонад ки 4000 соати шуморо расона ба пуррагӣ лекин агар дар ҳолате ки видеотон бигем активностиш нормал набоша рейтинг яъне ки топ да нахезад намешавад қинайдаш муддат ҷамъ кардан اگر خودت باشد تمام так да удалить намекунӣ ва просто бо тестар видеои 10 минута примерно партоп ина тоз меги 138,000 просмотр дорум у 138,000 видеои примерно чанд просмотри мегиранд ки ту 138,000 ҷамъ карда ту худат хит ки 138,000 просмотр дорӣ ва иҷа бону маълума ки ту чандта видео дорӣ ва видеои дурӯзш то чанд минута ва калташ то чанд минут алайкум салом хуш омадед ғарибон тв 2021 каҷон ма чӣ хел кунам то 8 марта 4000 охир гуфтистам ку пастаратса ки бародарам бисёрш ҳамин хел медуриянд бигем видео мекунанд охи реална бародаро сахтон нараса ма ира ба фоидаи худтон мегӯм ба худо медурои канали ютуби тоҷик блогери тоҷик ном дорам медурои каналаш як чизое дора ки просто не стоит лишна гап ма бисёрш намедурам медуроянд як видеоира мепартиянд уна шавбара ки ба номи худои 100% гуфтам метавонам 100% ӯро блогер гуфта намешавад бародаро
қарту накна. Барои чӣ? Ба хотире ки оҳои блогер ном дора, яке медрои видеои чун ки партидагия ёки як гудак просто рақс кесаст ёки туёи мардума мегиранд мепартианд. Ҳей инсоно як бор хитом бестен як видео просто сами обични гудаки блогери уруса тамошо кунед. Блогери урус ки ҳичра наметуна бигем, намефаҳма оқопаният надора. Срада медора чӣ мекуна? Срада медора бигем дар бораи чӣ хел аккаунт подтвердид мекунед, чӣ хел ютуб пӯй мекунед дар соли 2021. Срада видео мекунад любой одам бигем одамое ки мехоҳанд канал мекунад медора. Она шаво бара ма тамошо мекунам. Сами последний видеоиш ки гудака даже 18 бигем надорамадагия ҳемача 100 ҳазор просмотр дора ки артисила видеош 3 минута. Дар 3 видеош даже 4000 мекуна. Прямо течени як моҳда 1000 подписчик ҷамъ мекуна. 4000 соата уже подавад мекуна. Одамои мо як хелша мебини 4-5 солиш дар ютуб кор кардесам медрои канал сами бини бовар ки сард байрун мешавад. Ба конечно ба хеле агар 100 сол бизанед баъд дилтон мемона шумора бисёре баъд бигем и вообще-то тез дил мондат мекунад. Баъд иқа меҳнат мекунӣ мегӯ ма чанқа просмотр ҷамъ подписчик ҷамъ кам иззаса надора. баъд шумо мекунед дигар ами айзде ворид мекунед дар каналҳо медзде ворид мекунед. Ба конечно и хеле ира блог ам намешава ва ягон фоида ам намешумора. Ба ҳамин хотир сакне як маводе тайёр кунед ки одаме ки даромад ҳамин дид каналтона реална, яъни лишна гап ма реална дар ҳамин каналҳои тоҷик бигем хай ба хотири бародар будан як ё ду канали тоҷикира бигем тамошо мекунам. Тамом ҳамурам ки як акай Муҳаммад FM Шарипов ки падоби контентҳое ки ман ужасти тамошо мекунам падоби ҳамо сиёнка мекунад ки ахир вақтҳо ҳоди видеош хай ҳар мавзӯш дагия лекин ҳамо одама ман тамошо мекунам ва King Адаби канали King Адабира тамошо мекунам ки урам бародаре бигем. А дигарора просто хеле медром каналшо не ки интерес неомада. Ба ҳамин хотир ман ягон бор блогери тоҷика ягонша тамошо мекунам. Баъдиёш медра мега ака дробин мо медром видеои шуморо баъдеша маталан тамошо мекунам. Ба кадом хотир? Ба хотире ки бинам чӣ ошибка дора видеотон ва чӣ хатогӣ дорен ҳамуро ман мегӯм. Ман хеле бигем подробно видеои шуморо тамошо карда намерам ки дар чӣ мавзӯа. Медром ковер дора ҳо ништияк номаш правилно мондагия ҳо конкретно хэштег задагия видеотон ҳо ҳаст дизайнаш мошни и ми сам бигем важни вақте ки видеои шумо барои топ хестанд дизайн бигем агар 10% ё 20% ай ютуб ай видео просмотр бута бигем ина просмотр ҷамъ мешад дар канал 80-90% дизайни шумо бигем просмотр ҷалб мекунад барои одаме ки медояд дар канали шумо подписатсия мекунад. ин чиз ганда важне не ки як чизи дигар буда иҷа ки бигем шумо видео мекунед нашоти мавзӯе ки бигем ягон видео мекунед ки реална ба мардум ин чиз ганда мақбула лекин дар ин сабаб шумо мегиред видеои дизайни дигар касани парти дигар кас дигар мавзӯъ мекунед мешқи дар бораи видеош мебурад дигар чиз. Ба конечно хеле дар подписчика медорад тамошо мекунед бura не просмотр чиз зиёд меша подписчика ай 100 боло намерава. Ба ҳамин хотир бародаро пасарат сакунед ҳама тарафа нигоҳ кунед реални блогер мешин блогер шин. Агар дар як сол буд нашава канал чӣ мешавад? Дар як сол буд нашава бародар бо айсари нав соат 4000 соат ҷамъ мекунӣ ва падавад мекунӣ. Тамом ҳичи намешава намесӯза. Беҳтарин роҳаш бародар ба каналҳои якдигармон даромада обуна шавем. Охи конечно будроин обуна шавен ин бениҳоят хуба 52 000 13 000 3 хеле чон баъд як минута як секундша даже тамошо мекунам видеота ки баъд ҷамъ кунӣ 4000 соат. алейкум салом хуш омадед бародаро. Бахшиш зиёд ай кадом мета алек нагирифтем бахшиш мепарсем барои гап зеста будем. Хуш омадед намакаса алейки аҳмад ва салом. мешавад шукрони аллоҳ хуб соз шуморо хуб бошен беҳтаринай. алейкум салом хуш омадед бародаро амаката. номи канал руси бо писания русия конечно тамошо мешавад. охири хеле ки вақте ки ба забони урусӣ мемонем мавзӯъта медонем ки тоҷикия мия медоне просмотр мекунад дар каналат бигем мебинад ки забони тоҷикия не ки
میگم تکست مثلا نومی ویدیو با ورسی نویسه و دیزاین با ورسی تیار کاگه میدره روز نمیفهمه چرا میبره آخه با هم خاطر پویس میتا نه مثلا هیچ فایده نمیبینه ویدیو تو میبره یا پراسموتر میکنه بگیم 30 سکند از سیل تماشا کنه میکنه نمیکنه خیلی یوتیوب پراسموتر حساب میکنه نکی منو جمع نمیشه آخه علیکم سلام خوش اومدین همه کسا برادر به 1000 подписчик прямой эфир мумкина конечно اینم ما بگیم میدونم بسیاریش که ما 1000 подписчик نداشتم و прямой эфир میکردم و ما درباره همین موضوع بسیاری بعد نوشتم ده تا ویدیو بلاژ کرده ایم در کانالم که چخیل به 1000 подписчик прямой эфир کردن تا یکم قسم ای سببه که بعضی‌ها کانالش подтвердить کردگی نداره یکم эфир نتونستم و دیمش любой намуд метуне ки прямой эфир кунем бадро канал бародар плейлисти канала ё ки просто байни видеоро тамошо кун хоҳиш мекунам дизайна бихонем агар дар дизайн хонден масалан бигем мавзӯъро нафаҳмиден оша номи видеоро нигоҳ кунед ки ман чӣ менависам ман калимаҳои тоҷикӣ менависам просто обычни калимаҳое ки шумо бидорем бихонед амро ман ҳар як видеое кардем агар шумо дар просто бидорем тамошо кунем бенавиед чизои хуб мекунед лекин просто ман чӣ қадар меҳнат мекунам оддӣ запис мекунам видеоро и то медонам дастгирӣ нест реально мужик барои на ма бигем дастгирӣ ма барои шуморо чӣ фоида дора и ҳеҷ фоида надора дастгирӣ ма шумода лекин вақте ки шумо ҳамон мавзӯъро бигем интересоват мекунем ма дар ҳамон мавзӯъ видео мекунем ва шумо тамошош намекунед ман маҷбур мешавам мавзӯъ дигар видеои 100% лекин сами важне ки мекунам видеои ма дар канал баромадаги ягонташ просто так ҳамин хел видеоги нест ягон мавзӯи важне ягон абнавити ягон ҳолатҳоеро дар видеоам ки бовар яки сари вақт шумо мора баъдан баъд дурум буковум ё ки чӣ кунам ба ҳамин хотир канал бидорем ма плейлиста отдельно ҷудо кардаги мавзӯъро ва боз ҳам дар опшн все видео ҳаста ҳама видео каге дар оҷа ҳама мавзӯе ки важниян ҳамвора гирифтагием кроми эфиро прямой эфир баромадан нашидестай без подписчик ва программа қатъӣ ҳам нашидестай без меха бародарҷон мешава 100% мешава бовар накунед агар уқа шумо бовар накунед ма просто медорам аккаунт канали навои мекунам ки подписчик надора подтвердиш мекунам полный официальный сайт ма тайёр мекунам яъне ки тайёр мешава ва ман медорам эфир мекунам пурра видео мекунам дар ин мавзӯъ ки мешава просто илтимос бидорем подтвердит кунем бародаро каналотонро барои дромадан илтимос подтвердит кунед шумо дигар доступ мешава барои эфир барои сообщество барои ҳама кортон доступ мешава ба ҳам хотир бидорем подтвердит кардани канала ма видео кардагиам айма чорум рӯзае ки 1100 подписчик сообщество гирӯ намешава бародарҷон ман гуфтаистам ки агар дар ҳолате ки 1000 подписчик дорӣ ҳуй нашид ютуб ай сабаби активност буданта нигоҳ мекунад ва агар жалоб надошта бошед дар видеот без жалоб боша без авторский прав боша видеот в течение ай 3 то 5 то 7 рӯза нигоҳ мекунад агар нашид то 10 то 15 рӯз агар ҳаминқадр нашид видео ҳастай бо дар ин мавзӯъ ки бигем чихел масалан сообществора ҳуй мекунем ва иншоаллоҳ ки рӯзои назимаеро бо ворид мекунем барое ки бисёри баъд ҳамин чиз дапурсидаистанд иншоаллоҳ ки ма дар ин мавзӯъ видео тайёрае мепартомаш бародаро алайкум салом хуш омадем бародаро зинда бошен ҳама каса ки дастгирӣ мекунен иншоаллоҳ ки ман миннатдорам ва манам пасаратса мекунам ки хотири дастгириҳои шумо иншоаллоҳ чизое бироне ки барои ҳар яктаи шумо полез набоша ва просто так видеоро даромаден беҳуда вақттонро сарф накунед бародаро саломат
ягон реп запс кунанд видео намекунед. Чӣ ягон реп запс кунанд? Рости бародарҷон, реп запс кунак хеле нашоти аудио сабт хеле бигем нашоти реп все-таки нест ҳозир реал на ое ки просто медуред ягон блог бисёри блогерҳо медуранд не барои репа запс кардан зурай барои дигар чиз зурай реал на ма 100% гарантиятон дода наметавонам ба хотири чи барои ки вайо барои просмотр мекунам видеоро просто ту дуромадӣ ҳича нафаҳмӣ менависи ака ма амира нафаҳмидам 100% гарантият метавонам ки туда ҷавоб дод наметавонам. Ма бисёре блогерҳои русами тоҷика мебинам ки видео мекунанд дар ин мавзӯъ не ки медуранд дар комментарияш менависанд дигар ҷавобшон наметавонам барое ки ӯ да просмотр важнияк проблемаи шумо нея ба ҳамин хотир реалне кадомеро дастгирӣ кине ки реалне қатъи шумо мехоҳа ҳамкорӣ кунам агар дастгирӣ ки набоша бигем хайна фикр кунед ина мо ба як даст чихел қарсак зада метавонам ман чӣ қадар меҳнатам кунам се равно як даст қати қарсак зада наметавонам овоз нест вақте ки аз тарафи дигар шумо дастгирӣ кардем конечно дар даст мешава овоз мебурад ва як чи пешравӣ мешава не ки ман худам тоқа наметавонам короче ама чира карда бигем ва ина ма ҳозир примерно ҳичи тайёр надошта бошам 13 то 17 видео уже аллакай тайёр монтаж карда яган ки бояд ин видео давно мебиромадан дар канал лекин аз сабаби активности систем ман сабр кардам ки чин як ҳафта як видео партом ҳамин хотир сабр кардан дар кор дигар чикор кунем агар активности боша бигем конкретно дастгирӣ кунем видеоро бидонем пускай лайк намонем майли тавчи наша поделиса кунем видеоро ки просмотр бигира барои шумо хитон важне шава ягон чи бифаҳмед ин видео ман метавонам ки дальнейшие видеоам партом лекин вақте медрои меҳнат мекунем мешинид бовар кунем бардора инами нав омадем сабт кардем видеои нава заброш карда омадем воли ман хоб накардам бо дуромадам хостам ки барои шуморо эфир кунам барои бисёри бад нависанд мара дар инстаграм акачива ҷавоб наметии дар ватсап туда-суда бародаро бовар кунен кардем вақт ҳамо хотир не ки пасраса мекунам ки ҷавоботам мара бифаҳмед мара кроми блогерӣ бо отдельно дополнительный кор мекунем ба ҳамин хотир дафа кардастам бевақт ус мезанам ҳамаги 2 соата хоб мекунам ки успеҳ кунам ҳам тарафи кори шуморо буд кунам ҳам дигар кормона бардорам ба ҳамин хотир илтимос агар ки якдигар фаҳмӣ боша бовар дорам ки ҳама каса метавонем ки як чи пешравӣ кунем не ки агар дастгирӣ набоша хай уз бо шумо вобастагӣ мекунад саломат бош растай бо ягон саволи дига уже аллакай 1 соат зиёд шид бигем дар эфири бародаро ба фикрам ки имрӯза одамое ки диромадан на эфир ягон чи гирифтанд ва бениҳоят ба як чанд саволи шумо ҷавоб додем ва бениҳоят хирсандам иншоалло агарам хел эфир кунем бидунед саволотонро битиен ва кадомеш ки реале мешава ва ма пасратса мекунам ки прямо дар эфир бигем чӣ кунам тайёр кунам ё ки пасратса мекунем бо ягон телефони дигар бигирем ва чизое ки шумо наметунед прямо дар эфир шумода нишон бидем бародаро ба ҳамин хотир агар ин бениҳоят шумода важне бошад тагда дастгирӣ мекунем ва боз мо як телефони дигар мегирем ки дар вақтҳои эфир прямо корое ки шумо мегӯед ма прямо нишонтон бидам бародаро барои ҳамин илтимос хоҳиш мекунем видеоро просто поделиса кунем пускай лайк намонем видеои ма паҳн нашавад ҳам дӯстое ки бигем монанди шумо ҳастае ҳар як блогер ҳичи набоша бо як блогери дигар қатъи ҳамсӯҳбат ҳастае ва бигем пешравӣ мекунанд ба якдигар ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам агар ки дастгирӣ кардем моро пасраса мекунем ки дастгирӣ кунем шуморо бародаро саломат бошед намакаса
бародар админ монтаж обязательно. монтаж барои кардан монтаж карданиш обязательно, конечно обязательно, барое ки монтаж качестве интерес намекунад ба халқа ва сами бе монтаж мекунем, просто вложить мекунем ди телефони шумо id ютубе ки аккаунт шумо мекушоен, ҳар як телефон ҳар як сайте ки шумо тайёр мекунед id дора ва аяму жалоб мехопад. Не ки агар видео биге нашоти монтаж кардан мегум ку видео тайёра. ина бо дина шавкарчия сёнка карда будем, дина ба рӯз якта социалный эксперимент кардем. Не ки ӯ эксперимент бигем дар канали шояд мактаб блогери наброяд, дар канали ужастимо меброяд. ба ҳамон хотир ӯ хеле экспериментое ки мо сёнка мекунем нестоит дар канал партофтан, барое ки канали видеомо ужастимон уже дар ин момент чанд қашид полни ҳамин канал дар партофтагем ва ӯ канал уже аллакай чанд рӯз бигем холӣ мондаста мешавад. ба ҳамин хотир мешавад иншоалло. ман съёмка мекунам видеора сразу мепартем. охи нигоҳ кун, шумо инстаграми маро агар дошта бошед бидроен, ман метавонам каждый ден дар инстаграм видео партом, просто съёмка кунам партом. лекин медоме тамошо мекунем, мегӯи ин чӣ кор кардест вообще худаш. лекин вақте ки ман монтаж мекунам хеле чӣ то интерес мешавад, реально да кайф мекунед дар монтаж ки як чи меҳнат мекунам. бовар кунем бародаро, як чизи дига ман мехоҳам бигӯям ки вақте ки монтаж кардем агар бо камтарак фантастический масалан эффектҳои необычный истифода баред дар ҳолат и бениҳоят як чизе мешавад ки туби тоҷик мешавад ва чӣ хеле ки бигӯм ман ягона авози дани момент 100% гуфта метавонам ки кроми ман дар канали ютуб ягон одам заброшка намеравад, сёнка намекунад ва надидам. ва ӯ одамое ки ҳастам мегӯем корчи мегиранд а дига кас просто перевод мекунад уже сёрами партия хеле хайпрай. лекин кроми ман нест ютуби тоҷик да, кроми мактаби блогери чӣ хеле ки шумо медонед канали охотник за привидение дорам ва мерем заброшениё сёмка мекунем ва пешниҳоди ҳар як бародаро мекунем. нест лекин активность кам айне ки ман бовар дорам ки ӯ канал пеш мерава. агар бигӯм ки ба умеди масалан просмотр шем дар ӯ канал, ба умеди дастгирӣ шем накунем видео намешавад, лекин бо ин чизо популярӣ мешаванд вақт ба мешавад. бародар аз шумо баъди ҳазор чанд сабшества гирёшид айма ҳазор подписчик шид бародар гем тичени 5 рӯзда ҳуишид, барое ки видеои ма ҳам без авторский праванд ва активность канала дидестем ки чӣ хел масалан видео вложить кардестам. иса агар подтвердит ба филм дига уже аллакай намондааст ягон савол.
علیکم سلام، خوش اومدی برادر. برادر اینا прямой эфир в тестай бигем به 1000 подписчикам мешава. Лекин уже 1000 подписчик ҷамъ шудагия ва бисёре менависанд ки чӣ хел бе 1000 подписчик прямой эфир кунем. ягон савол бо шумо марҳамат бародарон, нашоти ютуб, нашоти социални сето, инстаграм, вайбер, ватсап, имо.
бахшиш зиёд бародар. Микрофонам ва ма одамо ки саволошон надодам рафтан эфир гироям просто барои худшона мутаассифона одамо кардагиай ай ҳамин сабаб уже аллакай 1.5 соат шудеста ки эфири мо рафтаестай. Мо маҷбурем ки просто так эфир хомӯш кунем. Хайнач хеле ки хостанд мо ҳамо хелам кардем ба гуфтиам во эфир сар додем ки бидурен да чат подписчикошона зиёд кунанд. Мутаассифона надромадан ва просто я дромадан буромадан. Ба ҳамин хотир ну хай чизе ки ай даст момад бародаро кардам ба хотиршона бовар кунед, лекин мутаассифона намехоҳанд. вақте ки одам худаш просто так намехоҳа пешави худаш намехоҳа ма як хелм тоқа ай гуфти гапо ай уҳдаи ягонаш намебиром дига. ба ҳамин хотир ман ҳам қадар пасараса кесам мутаассифона хай намедонем хитон чикор кунам бародарам. бигем номер гуфтан номер додемшон бовар кунен вақте эфир да менависан акачва мора да ватсап ҷавоб наметим. охи бародаро ма да эфирам ма чи хел просто эфира мепартом барои як саволи шумо мехезм мерам личка бигем ватсап ва бо мегардам ё ба ҳамин хотир шумо марам правилно бифаҳмем бародаро. ҳаминҷа раст ки номер гуфтен додам ту вақте бекорӣ шид ма медарам ҷавоб метам да саволотон ҳам да эфир ҳам да личка хел намешава. хай мара правилно бифаҳмем бародаро. ман ҳамаша пасараса ба хотири шумо кардаистам, лекин ма як хелм тоқам қазур мераса бовар кунед. алайкум салом. меша раҳмат шумо соз хуб персия таҷик музик ягон савол боша марҳамат бародар. видеои нав ки як ҳафта шава барое ки активност нест хеле ки дидестен. ма реально вақте ки видеоро эфир кардам қисми димша ворид кардам на канал на телеграм канал группа чатнет телеграм канал мактаб блогерӣ навистем ки агар ин видео то бегира 300 просмотр чие ки да 1100 чанд одам 300 просмотр намегирад чини то бегира гуфтам агар ин видео бигира 300 просмотр то бегира прямо сейчас мо метавонем ки видео партум вложить кунем дар канал. лекин ина уже имрӯз сеюм рӯзи видео рафтаестай даже 3 рӯза чанд соат шид бигем 100 просмотр нашидааст. шумо худтон як бор бесен фикр кунед ки ман чӣ хел дар ин хел бигем дастгирӣ ман метавонам ки тез видео кунам. агар не видео ҳамаш рекламаи канало тамоми бигем видеое ки ҳастай ма уже тайёр монтаж поли тайёр мондагия я ҳафта шид видео мекунем ва баъзиҳо бечораҳо видео заказ кардагиянд дар мавзӯи хучун ай пишти ки активности нестай баъд бигем ина узи видео заказ мекунем уже видео бисёраш тайёрай ва дер меброяд видеош.
ва кадомере ки ваъда дода будам нашоти каналошон реклама ва ӯ видеои малакаи тайёре пешаю хит кинем ки пешаю 2 видео даже 3 видеоига меброя ӯ хай авторски профора ҳисоб намекунем барое ки ӯ то мощности нашава канал мо ӯ видеоро ворид намекунем барое ки не стоит хел просмотр 2 видео ё ки 3 видеоига меброя ба рекламаи канало видеош меброя. Куба фаҳмон ҳамин хел хароб ҳӯй кардам. Бародарҷон, ман гуфтум ку ҳамин эфира амидро омадагиш ҳаминҷа бародар савол дод намедонам ки буд ё ки шумо буд не ба филмҷа дига кас навитаг буд. Мара ба нашоти ҳамин чиз ман фаҳмондам ки чӣ хел ҳӯй мекунӣ через Google, короче Google Chrome ва через Яндекс Алиса чӣ фоида дора шумода барое ки через Яндекс Алиса роҳи осон дора, ягон настройкаи мушкил надора. А через Chrome вақте ки мекушоед каналтонро бигем ҷобаҷо мекунед, баъдан барои настройка кардани каналтон бениҳоят мушкили баъда ки шумо хела мушкила бигем барои фаҳмондантон, барое ки уже дар уҷа ҳар як корои бояд шумо бидоред бикунед ки якум муртуна шумо хела азоб мекашед. Лекин агар дар ҳолате ки актив нист бошед шумо бигем меҳнат мекунед ягон чи хел ништияк мешавад, лекин камтар мушкил мешавад фаҳмондантон. даже ба Алиса мекунам ба ҳамин видеоро ки шумо осон бифаҳмед, ито бо медироед мега ака нафаҳмидем чиз боша. Ба ҳамин хотир пастараста кадесам бародар ки ҳамун видеое ки бигем канал кушодан 2021 бипартем дар канал ва бибинед иншоаллоҳ ки далнашни настройка ҳама чизош нав соли 2021 канал ба обновити нави YouTube Chrome ба ҳамаш ба ҳамин сабаб мешава. Иншоаллоҳ камтарига сабр кунем бародаро. Чанд подписчик қати YouTube жалоба қабул мекунад. Масалан ина нигоҳ кунед. Ҳозир агар бигем шумо масалан контент ай худаш боша бигем автора ина масалан ҳозир ма 1000 подписчик дорам. Каналам актив нест. Қати YouTube видео нарушение бигем 1000 чанд жалоба рӯй дора ай бисёр канал масалан бигем масалан нарушение да ёки ягон камбудӣ да масалан жалоб рӯй мекунӣ баъдан қабул мекунад. ин хел просто вақте ки то бигем ина баъзиёшон канали YouTube доранд леки подтвердид кардагӣ нестанд бигем короче чӣ хел фаҳмонтон қати AdSense ҳамкорӣ намекунанд. ай сабаб я чанд та канала бад жалоба падават кардан мегирӣ ки баъд вақте ки YouTube мебине ки ай чанд канал ба ҳамун канала бигем жалоб сарафтестай баъдан баъд медура YouTube масалан назорат кардан мегирад ки чӣ хатогие дар ин канал ки қадар бигем блогерои қадар канало жалоб сарои кардесанд дар ӯ канал баъдан фарқ надора ай шуморо метавонад қабул кунад. не ки агар та просто як худрои жалоба падават кунӣ ба як жалоба YouTube қадар аҳамият наметавад барое ки дар сари ҳар як канал бигем ҳар як айдие ки шумо код мекунед одам шиштагӣ нест ӯ ҳамаш бо то рола бозӣ мекунад. ба ҳамин хотир як хел вақт ҳолатҳое мешавад ки жалоб мезанед масалан во время жалоб зада баробар сирада медура проверка мекунад YouTube не ки як хел вақт мешавад жалоб 2-3-4 та меданед даҷен то кадом вақте ки бо то активност шаванд ва бинанд нарушениҳои ҳамон одама ё ки ай шумо масалан жалобаи шумо нашоди кадом сабаба ӯро нигоҳ мекунанд баъдан мешавад ки масалан чӣ кунанд
актив нист шаванд ва қафои кор шаванд. Ба ҳамин хотир компютер чӣ хела ина як хел вақт то места ё пухта передагӯзӣ мекунад ки хела вақт мегзарад. Ака ба ҳамин Яндекс Алиса ҳуй кунем ранги ҳамун Google Chrome ҳуй мешава. Хо бародаро, и канал кушодан Яндекс Алиса ва Google Chrome ягон чи надора. Ҳардаш бигем ҳами Яндекс просто обычный программае ҳастае ки ба ҳамун масалан шумо главни важни иҷа читон важни логин паролтон тамом логин паролтон шумо масалан будро ба Яндекс Алиса масалан логин паролта вақте канале ки аз зиёдка подтвердит каналта масалан официальный канале официально шидами аму логин паролта хром фарқ дади ҳамун каналтонай дая ҳамун каналтонай чӣ хеле ки логин паролтона дая телефон нишон мета ба телефонтон мешкана или мефуршед мекунед баъд дар телефон ба ҳамун хотир ҳамин қадара ягон изменение надора. Главный логин парола бизад тамом медорад да у хел нишонаш мета ба стили Chrome ва да Яндекс Алиса ба хел тамом ягон изменение намешавад дар байни. Просто сами главне ки настройкаҳои Chrome агар назар ба Алиса хубтар бифаҳмӣ мешавад ба у будрои кор кунӣ. Агар ба Алиса масалан ба у нафаҳмӣ ба и кор кунӣ. ҳастаем бо ягон саволи дига бародаро? Савол боша марҳамат. Монетизация заявка фиристодана видео намекунед ака? Иншоллоҳ ки мекунем бародарҷоно. И план да нақша заявка кадана просто и не стоит ки кама мен наметунам и видеора съёмка кардане ки агар ягон одаме боша ки канал полный подготовка боша бухоҳа ки подаватш кунем метунем ки мо масалан барои подават кардан дастгириш кунем бародар. Моро нависем дар инстаграму ва ҳар як шаге ки шумо пур мекунед агар ба ягон телефони дига бигем масалан занг бизанед ва мо мефаҳмонемтон ки чӣ хел правилно пур кунед ва ягон қини надоро. Хаму агар забони русиро бифаҳмӣ ай ҳама осон мепурсад ки масалан логи ҳамун каналта чӣ хеле кард якум шагора мекунӣ аввал пешаи подават кардан медони нигоҳ мекунӣ соат подпиран подписчикат пирай
ва масалан ай 12 моҳе ки бигем каналта ҳуй каги 12 моҳ гузаштагӣ нестай барои падоват кардан прияма қабул кардани канал ва бигем видео ягонташ авторски қапидагӣ нест, жалаба надорӣ. Вақте ки ҳамаш 100% баъдан ту метавонӣ ки бидрои дар канал масалан барои падоват кардан ҳамагӣ се то код қабул кардана 4 шаге ҳастай ки важни главниян ва метавонӣ ҳамвора пур кунӣ. Ҷа масалан бисёри одамо меёянд дар чи ошибка мекунанд ки вақте ки масалан каналошон подтвердид намекунанд баъзиёшон бигем вақте ки YouTube дар монетизация падоват мекунӣ ошибка метавад масалан қабул намекунад ё ки мега бигем невозможное барои чӣ кардан ё ки яхелш уҷа як бародар навист чӣ кабуд мада тапшинрӯи кабуд ки барои чи айма медироя масалан мега ки дар ин канал масалан YouTube бигем уже ҳуй кардаги ай монетизация ва дар иҷаш хел меша. Ина шумо ягон дӯст дорен, одами наздик дорен ва канали ӯ подтвердита, яъне уже аллакай YouTube бигем монетизацияш сум кор кардестай, метавонед ки через монетизация ҳамун каналтона ҳуй кунед. И хел чӣ бигӯм тезтар ҳуй мешавад, яъне ки ягон намуд проверкаи жёстки намегзарад на YouTube барое ки шумо уже якум канал масалан мондагия и канала дар дуруни дигар канал ворид мекунед ва осонакак шумо метавонед ки тичини агар ба бигем хичатоқа роӣ кунед тичини 10-15 рӯз биқапа агар амурам ки беошибка бошад каналат, лекин через монетизация дига одам роӣ кунед тез давоӣ мешавад. Прияма роӣ карда баробар медонем проверка мекунанд канал жалоб надора ягонта видеот прияма мегиранд ҳуй мекунанд. Короче яъне ки монетизация дора бародар бисёри чизи важне ягон вақти дар мекушоед подтвердид меган номери телефон қатъи номери мекунем ва каналтон сабаба мия ки шумо метавонед зиёда ай 15 минут видео партен. Дуюма мия ки вақте ки азур подписчик шид во время масалан тичини ай 3-5 то бигем 10 рӯза масалан сообществотон ҳуй кунам ва прямой эфир кардан метавонед ва бо дар уҷа роли асосира чӣ бозӣ мекунад ки бигем любой одам метавонад вақте ки бигем масалан вазламат кардани як каналта масалан ягон дӯста ягон хештабор ё ки ягон кас аст логин паролта мезанед дар телефонаш просто фромӯш мекунӣ ё ки ягон интернет кафеда ҳамира бигем вазламат кардани як каналта не ки шумо уже код меяд ки фалон одам ай фалон компютер или фалон телефон фалон модель ам хел чизо канали шуморо вазламат мекунад, не ки шумо метавонед вақте подтвердид кардагин официально бигем регистрация кардагин каналтона наметавонад вазламат карда дар ин ҳолат. Ва боз бигем барои активност шидани каналтон масалан шумо видео вложит мекунед через хэштег мепартоед видеотона ва YouTube масалан тез поделиться мекунад видеоҳои шуморо падобе ки масалан ман видеои ужастиси масалан поезд метавонам тамошо мекунам полный бигем лентаи ман ҳамаш видео ужастиям падобиам аста YouTube худаш уже автоматически рекомендовать мекунад мара падоби ҳамун видео омада. Ана ҳамин хел чизо бениҳоят хубае ки подтвердид мекунӣ уже худаш YouTube нишон мета пешрави каналта нишон мета активности каналта ҳама тарафа нишон мета. Масалан агар ки камбудии главни ҳамун мешавад ва агар ки ҳамун кардагӣ бошад дига ӯ қадар камбудии глав нест. Масалан дига ошибкаҳои канал чӣ мешавад масалан дизайнотонро рост мекунед барои видеотон правилно номи видеоро менависед ки вақте поизда бизананд ҳамунума падоби ҳамуну метавонанд қалам бизананд бубрӯя боҷа чӣ ошибка дора масалан бигем масалан ина шумо як видео мекунед нехай ман видео мекунам канал кушодан дар соли 2021 ҳамура медирам ключевое слово да канал кушодана точ менависам просто агар канал кушодан ба Instagram бизананд якум аймои броя агар ба шарте ки ба забони тоҷикӣ масалан ма бинависам канал кушодан дар Instagram бизананд прямо якум канали мои броя бизананд канал кушодан YouTube чизере ки ба ҳамин номи канал кушодан сар мекунад аймои хэштег ва ё ки ключевое слово истифода мебарам теги короче ва якум страничкада канали ма меброя ба ҳамин хотир барои чӣ ки ин чиз бениҳоят YouTube ганда ёрдам мекунад ва осон мешавад ки видеои шуморо пеш любой ба номи падоби бигем видеои шумо поист метан видеои шумо канали шумо дар якум страничка меброяд ва ба ҳамин хотир бисёри блогерои тоҷик қариб зиёда ай 70-80% ключевое слово истифода намебарад тегиро масалан истифода намебарад ҳамин чизоро ва видеош просмотр намегиранд ака чиба намекунад. Ба ҳамин хотир ин чиза бикунед ин бениҳоят фоидаи хуб дорад дар канал.
канали ма 2019 мешавад, монетизация гирён мешавад. охи хелаки соли масалан шуморо моҳтона нигаҳ мекунад. Инам гем канали ма создават шидагие ки 12 апрели соли 2020 уже аллакай диромад соли 2021. Ма то моҳи апрела биям тичани 12 мешава. Агар дар ин муддат успед кунам падават кунам, масалан 4000 соат 1000 подписчик ҷамъ кардаги масалан падават кунам, мара қабул мекунад ки дар ҳамин ҳолат агар бумада дигар шумо масалан минут канали монетизация бародаро дар уҷа бигем бародаро дар тҷк истифодаш мебаранд. ӯ барои ами туй пуй мерафтем сиёнка бигем канали студиямунай ва фақат чизои важнее барои студия барои клиентҳо мегирем дар уҷа. ба ҳамин хотир хеле дар ҳар ҷо популяриш намекунем, нашоти ки просто реклама кунем, подписчикҳо бидориян ҷамъ шаванд. Unda фақат ҳам клиентҳои туй пуй ҳам чизо медориян карон чи тамом. Ва мешавам баъди ҳолатҳо клипҳо, лекин на барои рекомендоватсия бародар. хэштег масалан ҳолатҳое мешавад ки дар описанияи видео бигем через пешаи номи видеот решотка мемонӣ ва мешавад хэштег. А ключевое слово подобие ҳамун видеое ки подобие видеои то поист метан ҳамонро дар ключевое слово яъне тегида пир кардан мегирӣ ва ба подобие ҳамун любой одам дар ютуб бигем поист дод ба ҳамону монанд сразу мебарад ютуби шумо. Агар кроми шумо ягон кас теги истифода бурдагӣ набошад, прямо мебарояш канали шумо дар якум ряд ки подоби ҳамун метавона канали шумо да будре ва видеои далнашни видеои каналтона масалан тамошо кунам ва подписатсия кунам дар каналтон. Барои ҳамин бениҳоят хуба ҳеҷ чиз. бародаро баъд ҷая чизгае ки 4000 соат ма мегум медроян як хел одам 4000 просмотр минута дар назар доранд. шумо минута дар назар нагирем бародаро. 4000 минут и 4000 соат намешавад. хатон медонед ки чанд минут масалан бигем 60 минут баъд 1 соат мешавад. 4000 минут мешавад. ӯ фикр мекунад ки уже все 4000 соат ҷамъ шид. амура бисёриҳо ҳамин чиза нигоҳ карда падават мекунанд ва ютуб бигем бо вақтшо мета мега ки масалан пир нашидааст ё ин ки қабул намекунад ё ки як хел ҳолатҳое мешавад бо ки ютуб дар проверка ворид мешавад канали шумо ва он хел маҳкам шида места. Ба ҳамин хотир пастара сакнем бидроин айгиҷо яндекс алиса қатима видео кардагим дар ин мавзӯъ тамошо кунед чӣ хел медроин. ягон қӣ надорад. ворид мешавед алиса агар якм бор боша масалан метавонед ютуб главная страница ва мечиқем бола уҷа боло тарафи дисти роста значоки клулай просто холи аёли. то вақте ки каналтона ворид накардагем мечиқем уҷа добавид аккаунт мегӯям. медонед логин пароли каналтона ворид мешин. вақте ки ворид шидем уже автоматически мечиқем бола значоки каналтона поёнда страничка ҳамаш мебурад. творческий студияро интихоб мекунед. творческий студияро ки интихоб кардем дар як тарафи экран ҳама чизотон мебурад. ай поён масалан диимша нигоҳ мекунед значоки s яъне ки значоки подоби доллар дорад. уҷа монетизация наистагия бигем болои амуда як хел ҳолатода монетизация менависад. хай нигоҳ мекунад зависида ай версияи хромата болои аму s долларда масалан меҷиқи дар параш уже аллакай чанд подписчик дорӣ ва чанд ҳазор соат дорӣ ҳамаша нишон медиҳад. коди ютуб дар куҷо меояд? кучавояша чиша ключавояша бози ҳаминро тавали ҷавоб дем. коди ютуб масалан вақте ки шумо
монетизация подавать мекунед. Дар ҳолати подавать кардан ҳамунҷа шумо мепарса масалан почтаи наздикии шумое ки зиндагӣ мекунем, бигем по ближайший ҷа медонед Яндекс Алиса, агар надоред Яндекс любой Яндекс ближайший почта центр Москва ва ҳар як почта код дорад. камера шумо вақт фото пар мекунед уҷа обязательно шумо ҳама даниётонро пар мекунед правилла. Вақте адресотон ҳаста ки ютуб ба гиҷора бигира биёя кота ё ки шумо дар монетизация яъне дар электрони поштатон заявка меояд ки мо кота равон кардем. Ва шумо медонед аллакай ки дар кадом почта ва меренай почта ҳамун мегиред то вақте ки шумо почта масалан кота мегиред уже вақте ки меданед баъзиҳо мекунанд номери карта даштам ютуб сарна тичани 28 ютуб уже автоматики дар картаи шумо гузарондан мегирад. ключевое слово да масалан медрой бигем ки ма гуфтам дуромадан амуди гуфтам ба филм тамошо кардем унҷа медрой да уҷа масалан ай боло дема интихоб мекунӣ ки полни страничкаи чизе ки канал ҳаста ҳар як бигем коротки буромадан кардан мегирем уже ҳамунҷа мекунанд бигем канал яъне ключевое слово ба додан одамо мо дар якум бигем страничка мебарад дар ҳолати поистодан. Агар ки дар инҷа бигем ай шумо бо ягон одам пештар мондагӣ боша ба ҳамун чиз хеш яъне ки ами хел мондагӣ боша ключевое слово ё ки ами хай теги короче уже мебурад ауҷа агар популярный боша просмотри видеои он чӣ боша не ки дар дем канали шуморо обязательно нишон меҳта бародар. Канал мара реклама карди домина ки гуфтум навистан дар инстаграм мо ки интихоб кардагӣ видео тайёрай дастгирӣ шава навбати ҳамун видеое ки реклама блогерро мебуроянд мебиниша кадоме дар инстаграм ман аст ман ҳамун одаморо силкара роӣ кардагиай бо бовар накунед ман медарам дар инстаграм дасторисм ки худир кадоме ки роӣ кард бигем видео тайёрай ба чени ҳафта бигем аки ҳафтаоли ду видео гейм мебинем куда чандам партиям видео неми рекламаи видео чиқадар ки дестем ман хело гулдади дастгирӣ боша реал конкретно дастгирӣ боша просмотр нормали гирифтам видеотон барои хитон ки подписчик бидрояд дар каналтон ман далнаши давом додан мегирам бародар. Яке агар бинем ки ягон результат накард просто реклама кардем ва аҳамият надодем шумо и барои минуси кори ма мешавад бародар. Ягон на фоида ма да метан на фоида шумо да метан. уже эфир 12 мистем ва эфира хомӯш мекунем бародаро.
اگر سوال دیگه داشته باشه بدونید در اینستاگرام ما نمیسین و ما انشالله که جواب میتونم در سوال شما برای که دو ساعت شدی اساس دارم ما کدوم را که رکلام وعده کرد سیلکش سی روی کداست میکنم برادر میشه ویدیو میبینین که правильно и огонь جو دستگیری کردیم ما دانشنی ویدیو او اشیبکا کد در اینستاگرام ما نوشتم و در ویدیو دیگری مثلا میبریم میشه تمام